салом, як хабар. Комроншоҳ Устопирён, ҷудочии тоҷик, расман ба фаъолияти варзишии худ нуқта гузошт. ӯ дар як муроҷиаташ тариқи телевизиони варзиш иброз дошт, ки солҳои айёми ҷавониашро на ба тафреҳу беҳудагардӣ, балки дар хизмати ватан гузаронида тавонистааст борҳо парчами Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ боло бардорад. Комроншоҳ Устопирён аз он афсӯс хӯрдааст, ки дар охирин баромади худ дар бозиҳои Олимпии Париж 2024 натавонистааст дили ҳаводоронашро шод гардонад. ёдовар мешавем, ки Устопирён дар марҳилаи аввалии ин бозиҳо бо варзишгари гурҷитабори испанӣ ба майдон баромада шикаст хӯрд ва аз идомаи сабқатҳо дар бозиҳои Олимпӣ маҳрум гардид. Комроншоҳ Устопирён чемпиони ду каратаи Осиё оид ба куштини ҷудо ва барандаи чандин мусобиқаҳои байналмилалӣ оид ба самбо дониста мешавад. Кӯдактаб дораду тамоми шаб нахобидааст, пас ба кӯмаки шумо Пардифем Беби мешитобад. Пардифем Беби аз ширкати Вегафарм. хабару маълумоти бештар дар телеграм-канали Азия Плюс.